بچه بس بچه بلند زنده بچه آخی بس لابو تکا چورگل میگیرم محمد جان چخلی محمد جان ассалому алайкум дӯстои азиз тамошобино подписчикоҳам акаса хуш омадаед ба канали мо. хеле ки дар аввали видео дидед дӯстои азиз, дар яке аз деҳаҳои ноҳияи сангвор вахиё яъне тарма омада буд ва чӣ қадар ба сокино зарари хича расонд. дар ин шаб рӯзе ки бародарои азиз дар роҳен, дар сафарен, эҳтиёт кунед, агар то ҷое метонед сафар накунед. дар ҳамин шабу рӯзе ки барф беҳад беист зада истааст, бурида истааст, метонед сафар накунед. якчанд рӯз худдорӣ кунед аз роҳрӯ. чӣ хеле ки мебинед дӯсто, барф беист бурида истааст, роҳрӯ ҳама маҳкаманд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ хеле ки мебинем, яъне дар роҳҳо, дар деҳаҳо яъне ба тарма омада истааст. масалан дар роҳи хуҷанд ё ки дар шаҳри хорух дидем ки чӣ қадар ба мардум зарар расонд, яъне ба сокино зарари хуча расонд. дӯстои азиз, бетараф набошед. дар ҳаққи бародарое ки зарар дидаанд огӯ бошед. ягон хайри садақае агар карданӣ бошед, то имконият аз дасттон меояд, марҳамат хайр кунед, садақа кунед дар ҳаққи бародаро ва дуогӯ бошед. дидем чӣ хеле ки мебинем дӯстои азиз, барф беист бурида истодааст, раҳ ҳама маҳкам. бародарое ки дар қишлоқҷойҳо зиндагӣ мекунед, дар ҷойҳои баланд, дӯстои азиз, дар ин шаб рӯзе ки барфу борон беҳад бисёр зада истодааст, аз сафар, аз ягон ҷо рафтан худдорӣ кунед. метонед накунед сафар. то видеои баъдӣ, паноҳи ҳар як шумо ба худо. видеои нав дӯстои азиз, интизор бошед. видеоро дастгирӣ мекунем, лайк мемонем, комментария менависем, фикротонро бинависем дар комментария ва подписатсияро ай ёд набаронед. то видеои баъдӣ, худованд нигаҳдор.